Ба сараш рехтӣ? Худоё, Худоё, дар ҳақиқат дар худашро месӯзад. Ай, ай, худашро алов мезанад. Ё Худоё! Ака! Ака, канон! Омадам! Омадам! Баланд накош, охир! Боше! Бисёр кори хуб кардам. Ака, худатро оташ зан. Мебахшед. Чикор мекунӣ? Ё Худоё, шукр! Шукр! Зинда. Акаамон зинда аст. Рӯҳаш беҷо Ба шуда. ҷонам зада. Гум кардааст. Чӣ шуд, комиссар? Поятро ба ягон ҷо задӣ, чӣ? Бале, ҳеҷ напурс. Духтур 10 рӯза варақаи корношоямӣ дод. Ҳамин хел? Туро дар ҷавоният нафақахӯр кардааст. Ҳамин хел аст. Охир поям шикаст, мисле ки фил зер кардааст. Духтур ҳайрон шуд. Ту худат фил. Агар медонистам, ки ин қадар рашк мекунӣ, ҳамоми оламро таъмир намекардам. Ту ҳам аз сантехника надорӣ, охир. Ҳамин хел аст. Ин ҳунар аз падарам мондааст. Агар аз ту ҳам вайрон шуд, хабар бидеҳ, дарҳол омада таъмир мекунам. Ба фикрам, мехоҳӣ пои дигаратро ҳам занам, а? Ҳаргиз, ҳаргиз. Хайр, ман дигар поямро зарар надода аз ин ҷо равам. Хайр, майлаш. Тарсончак. Хабар расид, ки имшаб мубодилаи бузурги маводи мухаддир мешавад. Ин амалиётро худат назорат мекунӣ. Гап нест, ҷингиламой. Тахмин мекунам, ки ҷанговар монеи ин мубодилот мешавад. Ин бор ҷанговарро дастгир мекунӣ. Ҳеҷ шубҳа накунед. Охир сардорам, ин одам худашро ба ҷои қонун мегузорад. Дастгир кунем, ниқобашро бикашем, ин кор тамом шавад. Не, Зубайд, вақте ӯро дастгир кардед, ниқобашро накашида инҷо оред. Ниқобашро инҷо мекушоем. Ин вазифаи махфист. Гап нест, сардорам. Чой ҳам омад. Бифармо, ишқам. Шакар мехоҳӣ? Не, ташаккур, ҷонам. Санам, аз ту як чизро пурсидан мехоҳам. Бипурс, ишқам. Агар ман ҷанговар мебудам, бо ман хонадор шудан мехостӣ? Чӣ хел яъне? Бо ҷанговар бар ин одам хонадор шудан мехоҳӣ? Яъне як суперқаҳрамонро гуфта истодаӣ, мисли человек паук ё мисли Супермен? Мисли онҳо неву, хайр, ҳамон хел бошад. Агар ту ҷанговар мебудӣ, бо ту хонадор намешудам, иҷрӣ. Чаро хонадор намешудӣ, Санам? Охир ҷанговар шояд одами бисёр хуб бошад, вале полисҳо ӯро ҷустуҷӯ доранд. Бо одаме, ки полисҳо ӯро мекобанд, зиндагӣ кардан ғайриимкон аст. Вақте ки полисҳо ӯро дастгир кунанд, ба маҳбас мебаранд. Анамин хел. Яъне агар хулоса карда гӯям, агар ту ҷанговар мебудӣ, бо ту хонадор намешудам, иҷрӣ. Вале дар ҳоле ки ту ҷанговар нестӣ, мушкиле нест, яъне хонадор мешавем. Ман туро бисёр дӯст медорам, иҷрӣ. Боварӣ дорам, ки ояндаи бисёр зебое дорем. Чой хунук шуд. Хуб, вале Ман нафаҳмидам, барои чӣ ин хел саволи аҷиб дода истодаи, Ҳиҷрӣ? А ё ин ки ту маро ба ҷанговараш кардӣ? Охир модарам гуфт, ки мехоҳам домоди ман ҷанговар бошад. Барои ҳамин зиқ шудӣ? Ҷанговараш боз ки ҳаст? Дар ҳоле ки ҳиҷрии ман бошад, ман парвои ҷанговар надорам. Бе ин ҳам ман туро бисёр дӯст медорам. Келас, кӣ будани ҷанговарро фаҳмидӣ? Ҳоло нафаҳмидам. Зудтар бош, агар ҷанговарро полис дастгир кунад, аз дастамон ҳеҷ чиз намеояд. Туро асло ба дасти касе намесупорам, Ҳиҷрӣ.